ҳамарӯза дар ҷаҳон садҳо хабарҳои фейкӣ паҳн мегарданд. Дар Тоҷикистон низ хабарҳои фейкӣ кам нестанд. ТОП-5 хабарҳои фейкӣ панҷудаи COVID-19 дар Тоҷикистон. фейкие ки охирои моҳи октябр дар шаҳри Хуҷанд паҳн шуд, ин фурӯхтани бейҷикҳои муҳофизатии вирус шуд. Аут мебошад. Аз рӯи овозаҳо он метавонад то 1.5 метр вирусҳои ҳавоиро нобуд созад. ин гуна бейҷикҳо бештар дар дорухонаҳои шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешуд ва мардум онро аз 10 то 50 сомонӣ харидорӣ карданд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабаре паҳн шуд ки гӯё сирпиёз инсонро аз коронавирус ҳифз менамояд. Муҳаммадалӣ Табаров, табиби эҳтимоло, гуфт дар бораи ин ки сирпиёзу испанд барои коронавирус саҳм доранд, асоси илмӣ вуҷуд надорад. Лекин халқи тоҷик аз қадим испандро барои пешгирии бемории зуком истифода мебурд. 18 март хабари ба воситаи чархболо дезинфексия кардани шаҳри Душанбе паҳн гардид, ки дар он аз мардум хоҳиш карда мешуд ҳангоми дору пошидан аз хонаҳояшон набароянд. фейк будани ин хабарро муовини якуми сардори хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аҳолӣ Саид Давлатзода таъйид кард. нимаи аввали моҳи март дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо овозае паҳн шуд ки гӯё рӯҳоне дар хоб паёмбари ислом Муҳаммадро дидааст. Он кас ба ёфтани мижгони худ аз саҳифаи Қуръон амр намуда, гӯё гуфтанд ки агар оби онро ҷӯшонида нӯшед, аз коронавирус шифо меёбед. Домулло Харишоҳи эронӣ дар YouTube навори дурӯғ будани ин гуфтаҳоро пахш карда буд. این خواب مدعیان زیادی داره دال بر دروغ بودن این جریان هست. کذب محض است عزیزان. من چنین خوابی رو ندیدم. 4 марти соли 2020 дар тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон овозаи баста шудани роҳҳо, ворид нашудани орд ва гароншавии нархи он паҳн гардид. Дар натиҷа мардум худро ба бозор зада халта орд хариданд ва барои қимат шудани нархи он худ сабабгор шуданд. Дар байни мардум гӯё овозае паҳн шудааст ки дар бозорҳо орд камчин мешавад, лекин ин хабарҳо ҳама дурӯғанд. самараи ҷустуҷӯҳо нишон дод ки овозаи ворид шудани орд дар Тоҷикистон асоси воқеӣ надорад.